If you wish to be the king of the English, it's not enough to learn it. You have to learn it with забони омӯз. Салом забономӯзон ва дӯстдорони филм англисӣ. Дар дарси имрӯза мо бо шумо 10 ҷумла аз филми беҳтарини Gentleman's интихоб кардем ва бо филми Gentleman's забони англисӣ меомӯзем. Агар шумо ин филмро тамошо кардед, пас дар комментария қисми беҳтарини худро, яъне ҷои дӯстдоштаи филмро дар комментария нависед ва мо оғоз мекунем. Якун ҷумлае ки аз ин филм мо интихоб кардем, ин гуфтаи Майкл Пирс аст, ё ки Мики Пирс аст, ки ӯ доим мегӯяд: If you wish to be the king of the jungle, it's not enough to act like a king. You must be the king. Агар ту мехоҳӣ ки шоҳи ҷангал бошӣ, кофӣ нест ки ту мисли шоҳ амал кунӣ. Ту бояд шоҳ бошӣ. дар ин ҷумла ду ибораро мо бо шумо меомӯзем имрӯз дӯстон, ва яке аз онҳо if you wish to be, яъне агар шумо мехоҳед, ё ки агар ту мехоҳӣ. Wish ин калима хостан тарҷума мешавад дар забони тоҷикӣ. Масалан, if you wish to be the best English speaker, you must speak a lot. Агар ту мехоҳӣ ки бо англисӣ беҳтар гап бошӣ, беҳтарин донандаи англисӣ бошӣ, ё беҳтарин гап занед дар забони англисӣ, ту бояд бисёр гап занед. ва калимаи дуюм дӯстон ин act like аст. Act like яъне амал кардан мисли ягон чиз. Масалан, don't try to act like businessman if you are not. ба монанди тоҷирон амал накун вақте ки ту тоҷир нестӣ. Okay. Дуюм ҷумла, it's gonna be double bubble. Double bubble. A gentleman's quote is a gentleman's word. It's gonna be double bubble. Double bubble. A gentleman's quote is a gentleman's word. It's gonna be double bubble. дар ин ҷо дӯстон тарҷумаи маъногӣ омадааст, яъне double bubble ин арзиши дучанд мешавад дар забони тоҷикӣ. Double ин дучанд аст, дубора аст, двайной мегӯем ба забони русӣ. Ва bubble ин ҳубоб аст, ҳубобе ки хафи собун кӯдакон бисёр бозӣ мекунанд. ва it's gonna be double bubble ин арзиши ду баробар дорад, дучанд дорад, ва дар ҷавоб мегӯяд double bubble арзиши дучанд. A gentleman's quote is a gentleman's word. Мардро забонаш ҳалол аст. ана ҳамин ҷумлаи дароз a gentleman's quote is a gentleman's word дар тарҷумаи маъногӣ тарҷума мешавад ҳамчун мардро забонаш ҳалол аст. ҷумлаи сеюм, Everyone knows that the way to a man's heart is through his wife. Everyone knows that the way to man's heart is through his wife. ҳама медонад ки роҳ ба сӯи дили мард ба воситаи занаш аст. дар ин ҷо ин мақол каме иваз шудааст, зеро мақоли асосӣ ин аст ки роҳ ба сӯи дили мард ба воситаи хӯрок аст, ё ки ба воситаи кухнӣ аст. ва дар ин ҷо ин мақол вобаста ба мавзӯи филм иваз шудааст ва ба ҷои хӯрок дар ин ҷо занро истифода бардан. ҷумлаи чорум ин ҷумлаи Мики аст, ки ӯ ба намун китайст мегӯяд ки there is only one rule in this fucking jungle. When the lion is hungry, he eats. There's only one rule in this fucking jungle. When the lion's hungry, he eats. дар ҷангали меён ки дар ин ҷангал фақат як қоида аст. вақте ки шер гуруснааст, ӯ мехӯрад. ҷумлаи панҷум ки Колин Фаррел дар нақши тренер бозӣ кардааст ва беҳтарин бозӣ кардааст, ӯ мегӯяд вақте ки шогирдон ё ба замини Мики Пирс дар омада якчанд бутаи марихуанаро медӯзанд, ӯ аз рои омада бахшиш мепурсад ва мегӯяд: On that note, I want to extend my apologies on their behalf. On that note, I'd like to extend my apologies on their behalf. ҳоло ман мехоҳам аз номи онҳо бахшиш пурсам. тренер шогирдони худро то он дараҷа дӯст медорад ки аз номи онҳо бахшиш мепурсад ва мегӯяд ки агар ягон хизмат бошад, ягон кор бошад, ман иҷро мекунам то шумо ба онҳо зарар нарасонед. ман гуноҳи онҳоро мешӯям. ва дар ин ҷо як бор аст ки шумо бояд донед дӯстон, on their behalf яъне аз номи онҳо. behalf тарҷумаи зиёд дорад дар забони тоҷикӣ ва яке аз онҳо ин ном аст, яъне аз номи онҳо. Масалан, directors can't come today, so I want to speak on his behalf. имрӯз директор ё ки имрӯз роҳбар намеояд ва ман аз номи ӯ баромад мекунам.
ҷумлаи навбатӣ аз тарафи Мики ба Ҷорҷ. Хато накунам, агар ин сардори мафияи китайсо аст, ба ӯ мегӯяд, дар хонаи ӯ нишаста мегӯяд: Ҷорҷ, if I can get you in your own kitchen, I can get you anywhere. George, if I can get to you in your own kitchen, I can get to you anywhere. агар ман туро дар ошхонаи худат пайдо кардам, ман туро дар дилхоҳ ҷо пайдо карда метавонам. ва мақсад бо думи шер бозӣ накун. дар охили филм вақте ки Майкл душмани асосии худро ба дом меафтонад ва ба ӯ мегӯяд: As I stated, I'm not emotional about the money, but I am emotional about the fact that someone laid his hands on my wife. As stated, I am not emotional about the money. But I am emotional about the fact that someone laid their hands on my wife. чиқале ки ман гуфтам, ман оиди пул асабӣ нестам ва ман дар ҳақиқат асабӣ ҳастам оиди оне ки касе ба зани ман даст расонд. калимаи бораи омӯзиш дар ин ҷо as I stated аст. As I stated ин чиқале ки ман гуфтам, чиқале ки дар боло зикр кардем, чиқале ки қайд карда шуд, дар забони тоҷикӣ тарҷума мешавад ва ин ҷумларо шумо метавонед дар баромадҳои расмӣ ва пуррагӣ ва ба дили пур истифода баред. Масалан, as he stated above, everyone should use antiseptics before going out or in. чиқале ки дар боло зикр карда шуд, ҳама бояд аз антисептик истифода барад пеш аз баромадан ва даромадан ба бино. ҷумлаи ҳаштум, ин диалог байни тренер ва Рей аст ки баъд аз шартҳои мондаи Рей ӯ ҳамаи шартҳоро иҷро мекунад ва тренер мегӯяд: So that's it. 3 strikes, we're good, right? I'll see you around. With the greatest respect, I hope not. яъне хуб, тамом 3 хизмат, яъне ки 3 зарба, 3 ҳамла. ҳисоби мо баробар шуд, дуруст? боз мебинем. ноҳурматӣ зиёд мешавад, аммо ман умедворам ки дигар намебинем. дар инҷо калимаи лозима бораи мо ин 3 strike аст. Strike дар забони тоҷикии худ зарба, ҳамла тарҷума мешавад ва шарти онҳо ҳамон буд ки тренер 3 хизмат мекунад ва 3 ҷо ҳамла мекунад ва ӯ шогирдаи ӯро мебахшад. Ва баъд аз оне ки ӯ 3 ҳамларо иҷро мекунад, барои мегӯяд ки 3 зарба тамом шуд ва умедворам ки мо баробарем, яъне ҳисоби мо дуруст шуд. ва Рей ба ӯ мегӯяд ки боз мебинем, тренер дар ҷавоб мегӯяд ки it's great disrespect, ин ноҳурматӣ зиёд аст, аммо умедворам ки не. Масалан, he saw his sister drop after the strike of a sword. ва дид ки хоҳараш афтод пас аз зарбаи шамшер. ва охирон ҷумла барои имрӯз дӯстон, ин хитоби Рей ба бачаҳои кӯча аст ки ба ӯ ҳамла карданиянд. ва дар ин ҷо Рей мегӯяд: Easy, lads. I'm sure you're all road men, gangsters, proper naughty boys, and all that bollocks. But I come in peace. I'm not trying to steal it, I'm trying to buy it. Easy, lads. I'm sure you're all roadmen, gangsters, proper naughty boys, and the old bollocks. But I came in peace. I'm not trying to steal it, I'm trying to buy it. Орон бачаҳо, ман бояд донам ки шумо ҳама розанед, гангстеред, бачаҳои гапнодароед ва ман сулҳ мехоҳам. ман ин телефонро дуздани нестам, ман ин телефонро хариданиам. калимаҳои roadmen, gangsters, naughty boys ва bollocks ин ҳама синонимҳои калимаҳои кӯча аст, яъне бачаҳои кӯча аст ва дар тоҷикӣ мо онҳоро хулиганҳо мегӯем, братва ё ки бачаҳои кӯчаи қадиро. Окей, ин бо дӯстон 9 калима аз филми Gentleman ва мо имрӯз бо шумо 9 калима аз филми Gentleman таҳлил кардем, онҳоро тарҷума кардем ва агар ягон саҳнаи беҳтарин дошта бошед аз ин филм, шумо метавонед онро дар комментария нависед ва боз шумо дӯстон метавонед филми дӯстдоштаи худро дар комментария нависед ва мо дафъаи дигар дар видеодарси навбатӣ онро ба назар мегирем ва шояд бо филми дӯстдоштаи шумо як видеодарси дигар ташкил кунем. То дарсҳои дигар, бай.